салом дӯстони азизам, барои ифтор ду дастур бо мурғи опаз барои шумо ин бегоҳ пешниҳод мекунам. Якум аз мурғи опаз барои таоми дуюм тайёр мекунем ва бо мурғи опаз салат тайёр мекунем, ки ҳарду бисёр сабук ҳастанд ва дастури таомҳои якум ҳам дар сафар хеле зиёд ҳаст, аз онҳо истифода кунем. шом бахайр азизон. гӯшти синаи мурғро дар об мепазем ва то ин замон хамир тайёр мекунем. Як дона тухмро лад мезанем, намок ва адвия вобаста ба хоҳиш, 2 қошуқ нашоиста, 2 қошуқ ордро омехта карда каме об меандозем ва мегузорем хамир ним соат дам бихӯрад ва мурғро ба пораҳои дилхоҳ хурд мекунем ва мегузорем сард шавад. Баъдан дар хамире ки қаблан тайёр карда будем тар карда дар равған то сурх шуданаш бирён мекунем. баъдан рӯи дастмоли коғазӣ мегирем то равғани зиёдатӣ рафт шавад ва барои он каме себзаминӣ бирён мекунем ва бо сабзавоти дилхоҳ ҳар чӣ ки худатон дӯст медоред пешниҳод мекунем. ва ё метавонед дар дохили лавош ё чапотӣ печонида аз ҳама навъи сабзавот як хӯришти хушмазза тайёр кунед. умедворам ин дастур писандатон омад. нӯшиҷон. қисмати дуюми мурғи опазшударо хурд мекунем. каме нонро дар тобақ мехушконем то хушхӯр шавад ва коҳуро хурд мекунем. мост аз рӯяш намаку каме мурч ва мурғҳоро илова карда хуб омехта мекунем. баъдан аз рӯяш нонҳои хушконидашударо бо помидору панир ором медиҳем салатро. умедворам ин дастурҳо ба шумо писанд меояд. нӯшиҷон.